9 сентябри соли 1991 халқи кӯҳанбунёду соҳибфарҳанги тоҷик ба дастоварди муқаддаси таърихӣ истиқлолияти давлатӣ мушарраф гардид. ин рӯйдоди бузургро соли 27 мешавад ки мо бо эҳсоси баланди ватандорӣ таҷлил хоҳем кард. ба ин муносибат дар шаҳри турсунзода омодагиҳои ҷиддӣ ба назар мерасанд ки он аз ифтихори баланди сокинони турсунзода шаҳр гувоҳӣ медиҳад. чанд рӯзи охир аст ки дар 3 минтақаи шаҳр донишҷӯёни коллеҷҳо ва хонандагони мактабҳои шаҳр зимни машғулиятҳои фарҳангӣ иштирок намуда ба ҷашни истиқлолияти давлатӣ тайёрӣ мебинанд. мана зиёда аз 2000 нафар иштирокчӣ дорем. як ба замон манами мактаби 96 ва як тари дигар дар литсеи металлургӣ, як теш дар 75 мактаби 75. тайёрӣ хеле наст, иштирокчӣ хеле фаъолон иштирок доранд. репертуари нав тайёр карда истодаем. мана бахшда ба истифода сурудои тару тоза, эҷодиёти нав, ҳамин ҷавономо хеле саъй кӯшиш карданд ки бахшда ба истифодати ҷумҳурии Тоҷикистон сурудои нав тайёр кунанд. сурудо дар мавзӯи ватанпарварӣ, дар мавзӯи меҳанпарастӣ, дар мавзӯи истиқлолияти хеле бисёранд. ҳоли ҳама дар пеш иншоалло истиқлолията ба иншоалло ин ҷашни ҷумҳуриямонро дар сатҳи баланди фарҳангӣ мегузаронем. Yüzünü güzel kızıya, oydana oydana yüzüya. Yüzünü güzel kızıya, oydana oydana yüzüya. Yamalakları yaraşkanı, başına oydu yüzüya. Yamalakları yaraşkanı, başına oydu yüzüya. тамоми муассисаҳои миёна, коллеҷҳои тиббӣ давлатӣ, коллеҷи ғайри давлатии тиббӣ ва коллеҷи педагогӣ, инчунин металлургӣ низ хонандагони донишҷӯён омада дар ин ҷо барои ин ҷашни бузургро дар сатҳи баланд гузаронидан тамоми машғулиятҳои фарҳангиро омода намуда истодаанд. истиқлолият дар таърихи давлатдорӣ ва сарнавишти миллати тоҷик гардиши куллиро ба миён овард. дар назди роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иҷрои вазифаи бисёр пурмасъулияти таърихӣ, яъне бунёди давлати мутамаддини ҷавобгӯ ба манфиатҳои халқу кишвар ва бунёди рукунҳои давлатдории муосирро пеш гузошт. аз ин хотир месазад ки ин ҷашни миллию таърихиро бо баргузории чорабиниҳои баланди фарҳангӣ ва дастовардҳои назаррас истиқбол бигирем.